дар майдони 800-солагии Москваи пойтахт фестивали Корея баргузор гардид. сокинони Душанбе имкони хариди маҳсулоти кореягӣ пайдо карда ва бо бозиҳои анъанавии мардуми Корея шинос шуданд. Инчунин дар баъзеи онҳо иштирок карданд. ошпазону қаннодон таомҳои болаззату шириниҳои кореягиро ба сокинони пойтахт ва меҳмонон пешкаш намуданд. мо бисёр мехостем ки ҳамин хел конференсияҳо, ҳамин хел фестивалҳо зиёдтар шавад. корманди сафорати Корея ҷаноби Ли Сунку зимни суҳбат бо Радиои Озодӣ таъкид намуд, ки аслан ин чорабинӣ барои таҷлили 30-солагии истиқрори муносибатҳои Тоҷикистону Корея баргузор шуда истодааст. ин аслан ин чорабинӣ барои таҷлили 30-солагии истиқрори муносибатҳои дипломатии Тоҷикистону Корея баргузор шуда истодааст. мо интизорӣ дорем ки тавассути баргузор намудани чорабинии мазкур ва чорабинии мазкур ки фарҳангӣ мебошад, фарҳанги кореягиро муаррифӣ намоем ва инчунин тавассути паҳн намуд, тавассути фаҳмондани фарҳанги Корея мехоҳам ки муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ низ рушд намоянд байни ҳарду кишвар. ин шириниҳоро аслан мо дар Корея омӯзгорон ба мо омӯзонданд ва дар инҷо мо омода онҳоро омода кардем ва ба фурӯш баровардем. имса чӣ фарқ дара? Имса бисёр қалин шид. Бисёр чӣ шид? Бисёр қалин фестивал қалин шид. Пештар дар ба назди дига ҷо буд, лекин инқадар ҷое ки қалин набуд. Имса бисёр қалин шид ва сафири нав аз Корея омад барои он ки бисёр қалин шид. Ва бисёр одата Корея инқадар кор накард, лекин имса бисёр кореягӣ ки дар ҷои зиндагӣ мекуна хизмат омад ки ҳама ёрӣ дода истодааст. ман мехостам ки мардуми тоҷик ва мардуми Кореяи ҷанубӣ хеле наздик шавад. фарҳанги кореягиро ами ки нишон медиҳад, ки фикри ҳис мекуна, ҳама тоҷик ҳис мекуна, Корея бисёр дур не наздик аст, як оила, як бародар ами ки шавад. I've been here just 7 months from last March. 7 моҳ аз моҳи марти соли ҷорӣ ман дар ҳамин ҷо ҳастам. қариб баробари ифтитоҳи сафорати Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон. мардуми Корея маълумоте дар бораи Тоҷикистон надоранд. умедворам аз баргузории фестивал кореягиҳо ва тоҷикистониҳо аз фарҳанги ҳамдигар бархурдор мешаванд. консерти шом ҳайратангез хоҳад шуд. бегоҳӣ дар боғи Куруши Кабир фестивал бо намоиши мусиқии анъанавии зарбии кореягӣ, самулори, операи кореягӣ, рақси шаманӣ бо истифодаи дафу табл ба анҷом расид. My first impression is so peaceful. таассуроти аввали ман ин аст, ки фазои сулҳу осоишро ҳангоми дидани сокинони шаҳр эҳсос мекунам. ин фестивал хеле фараҳманд аст, зеро мусиқии кореягӣ садо медод ва мо мерақсидем ва моро бо қарсакҳои зиёд хуб истиқбол гирифтанд. ин ба мо хуш омад. ин шом сокинони шаҳри Душанбе аз фестивали Корея ки дар пойтахт баргузор карда шуда истодааст хеле баҳраманд шуданд. мо бо фарҳанги мардуми зебо, бо мусиқӣ, бо рақсу бозиҳои ин халқи бисёр базеб шинос шудем ва шоҳиди он будем ки тамоми иштирокчиёни чорабинӣ аз чорабинӣ хеле баҳраманд шуданд. дар заминаи чорабинии мазкур нафароне пайдо мешаванд ки ба таърих ва фарҳанги Корея мехоҳанд шиносоии иловагӣ пайдо кунанд. нисбати ин мардум дӯстдории нав пайдо мекунанд ва мумкин дар оянда сафар ба Корея ё ба роҳ мондани ҳамкорию дӯстӣ дар заминаи ҳамин чорабинӣ зиёд шавад. рӯзҳои Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон то охири моҳ бо намоиши филмҳо, намоиши аксҳо, бизнес ярмарка идома хоҳад ёфт.